Салом алейкум. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳозир интернети ма часпид. Хубе, саломате, умедворам хубу саломат боше он шахсоне ки моро тамошо доранд ва тарафдори мон ҳастанд. Иҷозат те ки як як камтарак оиди мавзӯъ ва оиди ҳами як шахсият ҳами ҷамъе буда бисёр каракара мепурсад. О як ман сухан кунам да ганда ма девона мешам, ҳамиёра мебинам да, ҳами паразитора мебинам, каракарара та ай мо мепурсӣ. Ту биё Рустам Эмомалира ё Сомона биё ё Эмомалира ҷа мо ма қатиш баҳс кунам. Ма бақа бихонум дафтарро бите, вай бихонам, ма бихонам. Ай рӯи дафтар хонда наметони, рӯи чатсиё. Командире ки пагон гирифтагиан хонда наметонам. Иҷабро 63 бор 72 000 кунӣ, 63 бор кун, он ҳамун ҷа ба туғри ку, фаҳмидӣ? Ина муҳоҷирое ки азоб мекашанд. Падарсаги ҳарром биромадай даиҷа каракара ай мо пурсидеста. Номард, паразит. Метарсия Рустам Эмомалира гӯй ки хонда наметонӣ. Даже гум мекуна гап заданша. Биё иҷа мо навороша да ту куне, сволочи ҳарром. Биромада мардуми камбағал аки хандидеста. Агар дар сари вазифа мебуд, ба иратин бояд каракара мепурсидӣ, ба хондана мепурсидӣ. Мардак несте шумо, фаҳмидӣ, номардо? Зуртон фақат дар инаи камбағало мерасаву бечораи муҳоҷир мераса. Чӣ дар намеброи гап зани ки чӣ дар телефонро, дар кадом давлат телефона растамошка карда мешавад? Чӣ дар як моҳ Эмомалӣ Раҳмонов ҳавопаймо кати Дубай мепара мерава? Зори мусулмоно чи дастошам хелия ди тарафи Европа да дуруғиёш нагузаштан, анаки мре мре ба ҳами ҳолтун дасташ анами хелай пеши арабода сараш анами хелай, анами хелай паданаватов даюсо мебуре бо дифоъ мекунӣ. Ай мо иҷа каракара мепурсе. Буро Рустама, буро Сомона, бо Исмоила, бо ана иҷа бумон да пеши мо, ба хати мо баҳс кунанд. Ана вале агар савол дошта бошам, ба гуфти мо баромад накунем дигар. Ҳамин рост нест, Абдулхалил? Ана михела и паразитора гӯш накӣ, ё як номардан, ё як ришанфанд я каракара мепурсанд, то метиҳан барномара ақидшон ку зуршон намераса да боё, барои ки ҳамхел дар кор бошон ку я паразит ҳаромиян. И қати савол ҷавоб карданӣ ку зан фейсбуки мара ман мебро қати ту баҳс мекунам, леки паданала ту ту номард одам будай, фаҳмидӣ? Бурор иҷа Рустама файдо, Сомона файдо, ту унаво авлод ча файдо, ту қатиш ма баҳс мекунам, баъд мебинем ки саводиш дура. Саги ҳарром, бля, биромадай бо тура гирифтиан, да ҳар ҷо реклама кардиан. Эмре ба ҳаму ҳолтун паразито як бор гӯй куне саҳифаҳои ҳамун Рамазон Раҳимзодаро як бор гӯй ку, ай дафтар хонда наметонам. Охирон выступлениша дидум, ҷм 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 ҷм, як дафтара хонда наметонам. Бля, паразиты вы, бля, лицемеры вы, твари, бля, предали вы нас, народ таджикский, бля, паразиты, сволочи, бля, твари, бля. Оиди мавзуд гап занам, ман камтар асабонӣ шудам, бародар. Бародари азиз, нигаҳ. Бахшиш кас ҳар касе моро ки тамошо дорам. Ман медонистам ки ҳашт карана 72 мешава. Ҳамҷо метонистам бугумаш, ҳамихе ба худо дасту даҳанам до астағфирулло гуфтам ки нагум. Ин таблиғ менанд мана, шумо бовар намекунед. Нигаҳ кардам, мана 3,5 ҳазор одам тамошо дора, барое ки меоянд мебинанд. Ай мана 80-100 ҳазор подписчик доранд, мехезанд мана таблиғ доранд. Молодец, шу даст шудар накунанд, не ки тӯҳмата дурӯғ наге. Ман ба худо қасама, ба ягон инсон вай надорам, ягон мушкилӣ. Раҳмонов қати бачааш, қати наи мистер Бруд, қати невераш, қати духтарош бироя, қати ман дебат куна. Агар ман бой додам, ман дигар аз сиёсат даст мекашам, вообще дигар гап намезанам. Ман даъвом ай ино ба савод бидана. Биёре шу мардаке, шумо пешвотуна биёре, ман қати пешвоту буге ки я бача омада мега ки ман ай пешвот ҳузурам. Ана биёре инҷа дебат кунем. Рангинаи бародар ватан воре бирояд бари ман. Гуфти бародар ки як китобай дафтар дастиш вай бигира, вай мана савол бития, ман вай савол битиям ку бибине ки 10 қиссаи нутки, ҳамин 10 қиссаи нутки тоҷикира ку ҳамин ягон таш намедона, ҳафт пушти ҳама ҳукуматиё намедона. А бача агар 10 қиссаи нутки тоҷикира бидона ку ҳамхе ку бурро мехонанд китоба, а як коғаз додагӣ вай кардем, вая вай кардем, он кардем гуфта хондеста. Шонсе бо иҷа мебурам, қати мо каракара мепурсанд. Сиё биё иҷа, ман қати ба суҳбат кунем, иқа баҳс кунам. Паданалат зуруд намераса ада боё, барое ки мерини да гарениё. Оиди мавзӯъ гуфтум, як Абдулхалил, фикри андешаи худма баён кунам. И набераш, и Исмоил, и истифода бурдеста ай бобошу, ай хеш таворушу, ай модарушу, ай оташ, фаҳмиде, бародаро? Инами қагала, инами чӣ мушкилӣ ки меша, инами билет қимат меша, инами растаможка телефон, дар кадом дунё растаможкаи телефон? Инамиё ҳамиёам, инами ҳамаш ҳами чӣ мушкилӣ ки меша, чӣ қиматӣ меша, инамиё ҳамашон истифода мебаранд. Инами чӣ паспорт алишка, чӣ паспорт қимат меша, чӣ загранпаспорт қимат меша, ҳама мушкилиҳоро инамиё дар сари мардум меорад, чун кайф сафо кардан мегарданд. Диза ҳеҷ ки нест, як бесавода ҳақиқатан исбот кардага. Дар як фикр кунед, ки як на декларатсия меспора, на дар пеши ҳукумат ягон ҳисобкитоб мекуна, аз куҷое қа доход дора, аз куҷое қа прибыль. Агар як камбағалам кунад ку, мераванд ку, ба худо ку, то тракиёи чиёша мекунанд: анаи хеле буд, инаи дузид, хеле кард. Лекин иёра ҳеҷ кас ҳеҷ ки гуфта дар дуи Тоҷикистон, дохили Тоҷикистон ҳеҷ гуфтан наметавонад. Бо бигзор одамо набуранд, гӯянд, ки шумо бахил. Бахилӣ нест, он тиҷоратманде ки ҳаст, ки худаш тиҷорат кича кардааст, мо ба воя кор надорем. Не ки ин набераи Раҳмоновай, фаҳмидесте? Мо ба ин бояд сару кор гирем. Аз куҷое қа сум меёвад, бояд и декларатсия дар пеши мардум биспорад. Иё намеспорам, Абдулғалил. Иё мо ку 2000 ҳаму як 2019 мо и чӣ рақам ки тов дода будем, ки то ку то нами суҳбатҳоша ку буроварда ку нишон дода будем, ки то 19-20 ҳазор доллара. Андеси, бародар, иё исбот намекунанд, дар пеши мардум шарт наметиҳанд, чанд сум расход дорем, айгиҷо пул мегирад. Ино тамоми тиҷората чӣ хеле фора регулировать мекунанд. Ина марҳамат, чӣ дар ҳамин сағирае ки навози буромад, саволҷавоб мекунад, чӣ дар намега дарди мардума, ки телефон барои чӣ растамошка карда дар дури дохили Тоҷикистон мешавад? Ои мардум, гӯш ки, бародар, чӣ гап шида воқеа. Як падару як писар мераванд Тоҷикистон. Якташ телефонаш 120 000, якташ телефонаш 60 000-и российский. Мефаҳми, Абдулхалил, овозум омадеста? Телефони оташа мефурӯшад 2000 сомонда, телефони хича растамошка мекунад. Ана ки нигоҳ кун, дидӣ? Барое ки дидӣ, телефони падараш нестай сум. Ту чӣ хел телефоне ки бечора 6 сол чиз мардак дар Москва кор мекунад, мерава, ха телефон як қимат гирифта, ҳамура бо 2000, 3000 шумо растамошка кунад. Ин ҳами як мардум азобкунӣ ҳамидасте. Ё ҳамхе азоб метиҳанд, дигар тамоми чиза қимат мекунанд, мардума ғулом мекунанд. Ягон фикри мардум нест, тамоми фақат қимат кардан, кисои ҷеби хичона пур кардан. Дар як моҳ ҳавопаймо кади ду бор Раҳмонов Дубай, Қатар рафта омадеста. Айгиҷоя и пул? Медони, як парида рафтан омадан, сӯзишворӣ бо дар пеши арабо дастоне хелӣ кардагӣ. Чӣ гап шид? Ҳайрон мешавам да, ё лицемер ан ино, ё ҳақиқатан я русиёан да. Аввал якум зидди ислом задан, зидди саладоро гуфтан, чӣ гуфтан, зидди ришдоро чон рафта пешвошон дар пеши саладоро сардастошон дар пеши бар кардеста. Изо бикаше пеш аиҷа мебуре, вақти баҳс кардан ҳакимо баҳс мекуне, гап зан, бародар. Вақте ки да ёдат боша, агар вақте ки Наҳзати Исломи Тоҷикистон аз рӯи Тоҷикистон фаъолият мекард, мегуфтанд, ки эрониё хоҷаи хориҷии Наҳзат. Имрӯз Наҳзат дар бигем ки ай Тоҷикистон берна, ино пеши хоҷаи хориҷӣ мухолифош. Мире шумое, ба худо қасам, агар ман ба ҷои вақте ки ҳамин гапа гуфтам, ки Эрон хоҷаи хориҷӣ Наҳзатай, ман вообще ба Эрон додугирифт намекардам. Чиқадр як одама мерай, ҳамун одам намедонам ҷурагӣ менӣ. Ҳамин хела и омад Европа, и политика да сиёсат ганда безеба кард. Омад Европа, фақат ҳамин ғайбат кард: террористу, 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 ях паҳ гуфт. Ё дигар гӯшиш накарданд, гуфтанд: «Эй, пич дага коксте буда, обра ҳамуҷо ягон ҷо дигара фиреб кун». Европа да гапиш назад, дигар ҳичи натонист карда. Баъд дигар ҳамун тарафи бо усу туғри кард худша. Аввал ҳамун тарафа шу медид, тарафи араб, сатрдоро худаш гап мезад, ҳама вақт ҳамун тарафҳоро танқид мекарданд. Баъдан бо гирифт, диди ки тарафи Европа нашид, бо и тараф 360 градус тон хурд, и тараф кард. Боз дастош дар пеши бар, дар пеши ҳамун саладоро пеши бар дасти сарша хам кардеста. Ин ҳамия оиди ҳам мавзӯъ мехостем, як камтарак кардам, фикр андешон ма гуфтум, бародаро. Ташаккур. Я асабонӣ шидим, бахшиш, бародаро. Хубай. Нигаҳбон боқӣ. Ҳама маҳал бояд одам як бор камтар тез гап зана, барое ки озоди хе суҳбат кунӣ, баъд бо мардум дига хе қабул менада. Бояд як бор яхе бо камкамакӣ бигирӣ, ихе намешава, ки фақат танҳо бараждӣ. Не, як чизайда, вақти як ман чиз гуфтанем, охир сухан, вақте мебурӯе, ҳамин тарафдорӣ мекунанд ай тарафи ҳамун. Боз гуфтаистам, бубур, ма бугу, ман зурум. Ина номерои ман, ина кадом муҳоҷири, кадом дар ҷои Тоҷикистон мушкилӣ мешавад, дар Тоҷикистон ҳам дохилӣ, ҳам берунӣ, ман да занг зане, ман любой кортона буд мекунам, бепул, ҳам қонунӣ кати, ҳамин хел аст. Сафорат карукатана бардо медуру, ҳамин лак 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 мекунам, ку ранг ҳамин сак меҷакан, мераванд, ягон фоидашон намераса, фақат лесида надаи ё мебини, тамом. Бубру, марда ки бугина, ман номеро, ман хеле ному насабу ай сапос, дар ҷои Россия мушкилӣ мешавад, дар любой дунё мара занг занем, ман мерам қати сафорат гап мезанам ё муроҷиат дар ҳукумат мекунам. Чизи қимат мешавад, дар дохил чи мушкилия, ин гапа гуфтан наметавонам. Он шахсоне ки мегуфтанд, он Иззат Амон буд, худораҳматӣ Каромат Шарипович буд, бечора бурданша, куштанша. Иззат Амон буд, бо ина журналистҳои дамои Омалӣ буд, мерафтан бозорора съёмка мекардан, нархи навора, чӣ мушкилиҳое мешид дар Тоҷикистон, ҳама мушкилиҳои, камбудиҳои камбағалоро нишон медод. Алам шуд, пул расход накунем гуфта, дуздиёмона нишон натиҳем гуфтан, дар пеши мардум нишон натиҳам гуфта ку гирифтан ҳамон бачаҳоро, сета бечораи камбағале ки, бовар ку, тараканои хонашон ба чигас мегашт ку, ҳаморо бурдан ку, зиндонишон кардан. Ба худо, бурдан та зиндон, ба худо, бура хонашон ки тараканои хонашон ба чигас мегарда. Ба худо, ана лесако мебуранам, хеле лесида лесидана дамо лесидана нишон натиҳ, аймо каракара напурсе, ҳамиди рав куту мардаки ҳамхе ку да публичный будро, Рустама ку савол те ку будро, манеш ку савол де, наметонӣ. Иншолло, орзуи ман чи аст, ки як президенти мардумӣ биёяд дар Тоҷикистон, намхе пиёда бигарда, пиёда бигарда, ҳар як ҳамин хонаи тоҷик диромада, мушкили на фақат Душанбе, тамоми Тоҷикистон ку ҳар ҳафта бояд дар ҳамин бояд як вай як барнома мондан дар ки президент ҳар ҳафта бояд тамоми қишлоқҳо бояд бигарда, мушкилиро бифаҳмад. Бале. Тамоми ҳукуматиҳо бояд ба велик бигарданд, велик кати, мошин кати не, велик кати, фақат велик кати бигарданд. Ҳамин тамоми ҳукуматиҳо бояд. Тоҷикистон майдай, Душанбе майдай, ҳама я великшон мегиримети, на расходашон бисёра, на дига харидшон, я велик мегириметшон, ҳар мекунанд, мераванд, ай тарафи ҳукумат подарка, дига дуздӣ намекунанд. Ҳар касе ки дар тари ҳурмат он ҳукумат омад, ман заводи велик месозум, иншоалло, ҳама чиз велик метиҳ. Иншаалло, ки ҳам хел мекунем. Ташаккури зиёд, бародар, хушомадӣ. Аллоҳ нигаҳбон бошад.